каримҷон ёров ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик ахиран видеои як гурӯҳи муҳоҷирони тоҷикро нашр кард ки мехоҳанд тавассути ҷангал марзи беларус бо русияро убур кунанд. онҳо ба хотири мардикорӣ роҳии русия буданд ва дар байнашон тавре дар видео дида мешавад занону кӯдакон низ ҳастанд. дар видео дида мешавад ки муҳоҷирон аз ҷумла занон борхалтаҳои вазнин дар пушт ҳаракат доранд ва ҳатто кӯдакони хурдсоли онҳо низ сумкаи ба пушт доранд ва бархе кӯдакони хасташударо калонсолон сари китф карда аз пайроҳаи дохилии ҷангал пеш мераванд. каримҷон ёров рӯзи 23 май хабар дод ки тақрибан 10 нафар аз ин муҳоҷирони тоҷик дар марзи русия дастгир шуданд ва яке аз онҳо бобоҷон шайхов аз ноҳияи фархор ба далели маризаи эпилепсия дар бемористон бистарӣ карда шудааст. бино ба иттилои муқаддамотӣ ин муҳоҷирони тоҷик дар марзи вилояти пскови русия дастгир шуданд. ба иттилои каримҷон ёров мақомоти русия муҳоҷирони боздоштшударо ҷарима баста ба беларус пас фиристоданд. каримҷон ёров ахиран дар пайи нашри хабари саргардонии муҳоҷирони тоҷик дар ҷангалзорҳои марзи русия ва беларус аз ҳама ҳамватанон хоста буд ки барои ворид шудан ба русия аз роҳҳои беларус истифода набаранд, чунки худро гирифтори мушкилоти ҷиддии ҳуқуқӣ мекунанд ва ба таҳдиди ихроҷ аз русия ва манъи вуруд ба ин кишвар рӯбарӯ хоҳанд шуд.